сандуқчаи ҷавоҳироти арзани тоҷик новбаста ба он ки аз кадом қишр асту вазъи зиндагиаш чӣ тавр аст, ҳатман як ё чанд ороишоти тиллоӣ дорад. зару зевари тиллоӣ як бахши аслии ҷиҳози арӯсии духтарон дар Тоҷикистон ҳам ҳаст. занону духтарон маъмулан дар тӯю чорабиниҳои хурсандӣ кӯшиш мекунанд худро бо ороишоти тиллоӣ оро диҳанд. аммо барои бархе аз дигар дӯстдорони ин ҷавоҳирот баҳонае лозим нест ва дар рӯзи маъмулии корӣ ҳам гардану даст ва ангуштони онҳоро бо зару зевари зиёду чашмраси тилло дидан мумкин аст. бархе аз занон барои доштани ин зебоии гаронарзиш метавонанд моҳу сол аз дигар хароҷоти начандон муҳим барои зиндагии худ сарф намуда маблағ ҷамъ оваранд. духтар бе ҷавоҳироти тилло намешавад. вақте ки меоем барои тиллохарӣ ягон вай ҷавоҳироти зебо ба сифаташ нигоҳ мекунем. ҳатман ба сифаташ нигоҳ мекунем, ба ҳамун сохташ нигоҳ мекунем, ба сангҳои дарунбудагиаш. бино ба омори расмӣ дар як сол дар Тоҷикистон ба маблағи то 4 миллион доллар зару зевари тилло харидорӣ мешавад ва бозори ин кишвар солона ба беш аз 3 тонна тилло талабот дорад. аммо ин ки ин ҷавоҳироти гаронарзиш воридотӣ аст ва занон бештар бо зару зевари тиллоии туркӣ ё итолиёӣ ороиш медиҳанд, ахиран мояи нигаронии президенти Тоҷикистон шуд. албатта ангушти ишораи президент дар ин маврид на сӯи занон, балки ҷониби масъулин ва соҳибкорон буд ки наметавонанд бозорро бо маснуоти заргарӣ ё ҷавоҳирот аз тиллои Тоҷикистон пур кунанд. бисёртар Туркия мегиранд, барои он ки тоҷикои худмон заводу фабрика ки нест, мисол ранги ва ё мисол шаклҳои намудҳои хушрӯ намекунанд. агар ки ҳамун бисёртар шавад ранги ами мисол моделҳои туркӣ ки нақстар ки шавад, ба фикрам бисёртар бо ами тоҷикоя нақстар мегиранд. нигарониҳо аз камбуди маснуоти заргарӣ аз тиллои маҳаллӣ дар ҳолест ки мақомоти Тоҷикистон солҳои ахир аз афзун шудани захираву истихроҷи тилло хабар медиҳанд. дар ин кишвар танҳо дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 2 тонн тилло истеҳсол шудааст ва баҳои мутахассисон ҳам ба ин тилло баланд аст. аммо чун ба истеҳсоли ниҳоӣ расонидани тилло ва тавлиди маснуоти заргарӣ маблағҳои бузургро талаб карда, риски зиёд дорад. таваҷҷӯҳи соҳибкорон дар Тоҷикистон ба он зиёд нест. ҳоло дар Тоҷикистон 10 корхонаи хурду миёнаи маснуоти заргарӣ фаъолият дорад, вале бо имконоту шароите ки ин коргоҳҳо доранд, наметавонанд бо маснуоти заргарии воридотӣ рақобат кунанд. корхонаҳои заргарии навтаъсис хоҳиш доранд ки дар мадди аввал ё дар як даври муайян нисбати онҳо андозҳои муайян ҳадалимкон паст карда шаванд, не пурра набардошта шаванд, балки паст карда шаванд, то ки онҳо дар як муддати кӯтоҳ вазъи иқтисодии худро беҳсозанд, бештар технологияи муосири ҷаҳониро ҷалб намоянд, ки имкон метавад ки аз хориҷи кишвар ворид намудани маҳсулоти заргариро кам созад. бояд қайд кардан зарур аст ки мутлақо ворид сохтани маҳсулоти заргарӣ аз хориҷи кишварро мутлақо аз байн бурдан намешавад, лекин онро дар чорчӯбаи қонун ба роҳ мондан дар кор аст ки мо мутлақо ё корхонаҳои ватанӣ мутлақо тавонанд ки бо маҳсулоти хориҷӣ рақобат карда тавонанд. Тоҷикристал яке аз камтарин корхонаҳо дар пойтахт аст ки аз тиллои Тоҷикистон ва технологияҳои муосир зарузевари миллӣ ва аврупоӣ месозад. аммо ин ороишот танҳо дар мағозаи назди корхона ба фурӯш гузошта мешавад. корхонаи Тоҷикристал соли 2002 ташкил шуда то ин ҷониб ба истеҳсолоти маснуоти заргарӣ машғул мебошад. имрӯз корхонаи мо асосан аз тиллои дохилии Тоҷикистон маснуот истеҳсол менамояд ва имрӯз дар корхонаи мо зиёда аз 30 нафар мутахассисон ба кор таъмин карда шуда. асосан мутахассисони мо маснуоти заргарӣ аз нуқра ва тилло истеҳсол мекунанд. мо дар давоми 12-13 сол ҳаракат кардем ки мутахассисони беҳтарин, заргарони беҳтаринро ҷамъ намуда дар дохили ҷумҳурӣ корхона ташкил намуда маснуоти беҳтаринро истеҳсол кунем ки рақобатпазир бошад. имрӯз мо тавонем ки бо сифату бо нархи арзонтар, нисбатан арзон ба муштариён моле пешниҳод кунем ки талаботҳои онҳоро қонеъ гардонад. ҳар грамми тилло имрӯз дар бозори ҷаҳонӣ ва Тоҷикистон ҳам $30 арзиш дорад.
тиллои маъруфу серхарид имрӯз дар фурӯшгоҳҳои тоҷикистон тиллои навъи 583 ва 585 аст. Навъи 999 ки бештар коргоҳҳо барои истеҳсоли ҷавоҳирот аз он истифода мекунанд $37 харидорӣ мешавад. муассисони тоҷик кристалл талошу орзу доранд бо зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маснуоти заргарии аз тиллои тоҷикистонро ба хориҷ содир кунанд. Аммо масъулини вазорати саноати тоҷикистон мегӯянд, ҳоло барояшон муҳим он аст, ки бо дастгирии соҳибкорон ва ба роҳ мондани корхонаҳои бештари маснуоти заргарӣ бозори дохилиро бо зару зевари серхариду замонавӣ таъмин ва бо ҳамин ба рушди иқтисоди кишвар ва ташкили ҷойҳои корӣ мусоидат кунанд.